ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. диққат, 20% скидка дар ҳама дороҳои ширкати шифофармо то охири моҳи Рамазон ва ҳамчунин ҳиҷомаи тамоман бепул. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. дӯстон, чӣ гуна ки аллакай аз наморҳои гузаштаи мо медонед, рӯзҳои сешанбе баъди турнирҳои UFC рейтингҳои худро тағйир медиҳанд ва биёед мебинем ки имрӯз чӣ тағйирот шудааст. Дар вазни сабук тағйирот кам аст. Игнасио Бахамондес баъди шикаст додани Ҷейлин Тернер ба топ 15 рейтинг шомил шуд. Чӣ гуна ки мо гуфта будем. Ана рақиби ӯ Ҷейлин Тернер бошад аз рейтинги топ 15 хориҷ шуд ва аз рӯи овозаҳо ӯ карьераи худро ба анҷом расонид. Аз тағйирот боз мебинем ки Бенуа Сен-Дени ду зина ба боло рафта 13-ум рақами рейтинг шудааст. Ана дар рейтинги панд фу панд, яъне беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн тағйиротҳои калон дида мешавад. Илия Топурия, Мераб Дувалишвили ва Дрикус Дуплеси якзинаӣ ба боло рафтанд. Ана Алекс Перейра бошад 5 зина ба поён фаромад. Пеш аз муҳориба бо Анкалаев ӯ дар ҷои 3-юм қарор дошт. Акнун бошад дар ҷои 8-ум қарор дорад. Ва дар рейтинги панд фу панд акнун Магомед Анкалаев пайдо шуд ва ӯ ҷои 6-умро ишғол кард. Том Аспинал 2 зина ба поён рафта акнун 10-ум рақами рейтинг аст. Леон Эдвард 3 зина ба поён рафта 12-ум рақами рейтинг аст. Ана Макс Холлоуэй, Шон Омели ва Чарлз Оливейра бошад якзинаӣ ба поён рафтанд. Чӣ гуна ки мебинем, якум рақами рейтинг ҳоло ҳам Ислам Махачев аст, дуюм рақами рейтинг ҳоло ҳам Ҷон Ҷонс аст. Ана сеюм рақами рейтинг бошад Илия Топурия шуд. менеҷери Арманд Царукян Саят Абдураҳмонов гуфт ки Царукянро чӣ интизор аст. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳозир UFC мехоҳанд ки Арман ками кам як муҳориба гузаронад. Онҳо дидан мехоҳанд ки ҳамаи кор хуб мегузарад ва ягон камбудӣ намешавад. Онҳо мехоҳанд боварӣ дошта бошанд ки Арман дар муҳорибаҳои асосии турнир баромад карда метавонад ва ба онҳо умед бахшида метавонад. Ин гуна корҳо бо дигар ҷангварон низ рух додааст. Барои ҳамин ҳозир чунин марҳила аст ки мо бояд ӯро паси сар кунем. Ҳатто Чарлз Оливейра худи ӯ чанд маротиба вазни даркориро карда натавониста буд, лекин ин чиз ӯро ҷангвари беқадр барои UFC накард ва дӯстдорӣ ва дастгирии мухлисон низ кам нашуд, гуфтааст Абдураҳмонов. Ва дӯстон, чӣ гуна ки аз суханҳои Саят фаҳмида мешавад, рақиби навбатии Ислам Арман намешавад. Аз довталабон бошад танҳо Ҷастин Гейҷи мемонад ки Ислам бо ӯ ҷангидагӣ нест ва Дана Вайт дар пресс-конференсия гуфт ки Гейҷи имконият дорад ки довталаби навбатӣ шавад. Ва боз шаби гузашта мураббии Махачев оиди ин муҳориба фикрҳои худро баён кард. Фантастикӣ! Агар рақиб Ҷастин Гейҷи шавад, пас мо таваҷҷӯҳи худро ба Ҷастин Гейҷи медиҳем. Ин барои мо варианти беҳтарин, варианти олиҷаноб мешавад. Ба назар гирифтан ҳозира мавқеъ ва дастоварди ӯро. Ӯ шахси хеле машҳур аст ва Ислам бо ӯ ҳоло ҷангидагӣ нест. Барои ҳамин ӯ рақиби идеалӣ мешавад, гуфтааст Мендес. Ва дӯстон, агар ки Ислам муҳорибаи навбатии худро дар вазни сабук гузаронад, пас эҳтимол аст ки рақиби ӯ Гейҷи шуда метавонад. Гейҷи бо Ислам ҷангидагӣ нест. Гейҷи ҷангвари машҳур ва дурахшон аст ва боз айни замон ӯ аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. Ҳамчунин Топурия аст, лекин Топурия аз вазни ним сабук омад. Агар ҳозир Ислам бо ӯ ҷангад, ин ноэҳтиромӣ нисбати дигар ҷангварони вазни сабук мешавад. Махачев 4 ҳимояи камарбанд дорад ва 2 ҳимояи камарбанди худро ӯ зидди ҷангвари вазни ним сабук гузаронидааст. Барои ҳамин аз нуқтаи назари варзишӣ Топурия ҳоло арзанда нест ки бо Махачев ҷангад. Ӯ бояд ки ҳаддиақал як муҳориба дар вазни сабук гузаронад. Ана баъд ба ӯ чунин муҳорибаро дода мешавад. Боз дӯстон, фаромӯш намекунем ки Билол Муҳаммад зидди Ҷек Дела Маддалена меҷангад ва агар ки Маддалена ғолиб шавад, пас Ислам аниқ зидди ӯ ҷангидан мехоҳад. Худи шумо дӯстон муҳорибаи навбатии Махачевро зидди кӣ дидан мехостед? Шахсан худи ман муҳорибаи ӯро дар вазни нимёна барои дуюм камарбанд дидан мехоҳам. Шумо бошад метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.